Ҳаман салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Видеое ки ҳозир тамошо кардем, ҳамин кусокҳоро бисёр одамо дар ҳар ҷо тамошо мекунанд, неки намедонанд ки дар асл чӣ гапае вообще чӣ рух додааст. Ҳозир кӯтоҳ карда мефаҳмонам. Видеое ки тамошо кардем ҳозир поршаша штурми полисейскиҳо дар масҷиди Ал-Аксай дар вақти ифтори мусалмонои фаластинӣ. Израилийские силовикҳо масҷида штурмоват мекунанд, яъне ки ба масҷид ҳуҷум мекунанд, даҳҳо мусулмоно захмӣ мешаванд ва албатта ҳеҷам қайд карда накунед ки оружияву танк чизое ки метарка шумо дар видео дидесин тирои даруншон оҳане ки болошон резния травмат карочи бугем, но аз и албатта ки одам захм мегирад ва граната пранта чизое ки дидесин дуд мекунанд, мақсад овоз доранд, чӣ доранд, дуд мекунанд, хе барои бисёртара истифода мебаранд дар ҳолати митинги ягон коре ки мехоҳанд ки талпара тит кунанд. ва ҳозир бародаро пурра тамошо мекунем ва мефаҳмем ки чӣ рух додааст дар Израилу Фаластин. ва бародаро пеш аз видеоро оғоз кардан ҳамаи шуморо бо иди Рамазон табрик мекунам ва именно дар ҳамин рӯзи ид ман як падарка кардиниш Муҳаммад Раҳмат, яъне ки 105,000 шидем мо, ҳамада респект, ва и видео как раз дар рӯзи ид мебароям. Так что ида хона биен. Хона куҷода? Хонара чикор мекунӣ? Ина мета омадам бигӣ. ва бародаро чун ҳар вақта пеш аз давом додани видео одамои танҳо одамое ки варзиша хуб мефаҳманд, дар варзиш завқ доранд ва бештари вақти худшона дар тамошои варзиш мегзаронанд, метавонед дар ин шуғли дӯст дошта ихтиён сум кор кунед. Ба ссилкаи дар зери комментария закри пишда бигзаред, регистрация кунед, дар бурди любой ҷанговар бозингар метавонед ки сум кор кунед. Дар хиди ҳамун сайт метавонед бинед ки ба наздики бои кия ё ин ки ҷанги кия. ва дуюм вариант ки метавонед дар канали SM Sport бидароед, дар оҷа хабарои варзишӣ мешавад, бинед ки ба наздики бои ҷанг дора ё ки ягон бозӣ. Ссилка промокод дар комментария закри пишдаге. И оташое ки мебинем бародаро ба осмон паридисай и дар болои осмони Изроиланд. бале бародаро, дар нигоҳи аввал ин мисли шаби солинавӣ ба назар мерасад ки дар осмон салюти хлопушка ва дигар корҳоае, не ки дар он вақт хирсандӣ мекунанд. Адариҷа одамое ки дар ин ҷо қарор доранд ҳамаё дар як даҳшат гирифторанд, барое ки ин салют нест. Ана ки гӯш мекунем бародаро подробно в общем дар ҷа чӣ гапае ки дар сари одамо вообще фаҳмиш биёяд ки чӣ рух додааст. Барои он хотири чӣ қадар аввал гуфтем фақат порчаҳо ҳастае, пурра маълумот нест. Пурра маълумот албатта ки дар ин канал мегирем. 10 май изроилиҳо дар маркази шаҳр марш ташкил карданӣ мешаванд, бахшида ба рӯзи бурд кардан дар ҷанг барои истиқлолият, ва ин марши ё дар кӯчаҳои мусулмонҳо ҳам бояд мегзашт. Дар нигоҳи аввал фикр мекунед ки хай марширават мекунанд, бахшида ба бурд кардан дар ҷанг барои истиқлолият чӣ метавонад ки муноқиша барпо кунад, не ки именно ҳамин рӯзе ки ё бояд марширават мекарданд. Чӣ хеле ҳамаи мо шумо медонем, чӣ хеле мусулмонҳо медонанд ки дар охирои рӯзи моҳи шарифи Рамазон сафпадат мекунанд ва мусулмонҳо ба як хулосае меоянд ки ин провокатсия аз тарафи израилиҳо. ва ҳолата бо аз ҳад безеб мекунад рафтори полисейскиҳо ки мусулмонҳоро ҷамъ шидан намемонанд. вроди бо ё ҷамъ мешаванд, парад мекунанд барои бурд кардан дар ҷангшон, а мусулмонҳоро боша ҷамъ шидан намемонанд. ин уже хашма боло кардан мегирад. қару ғазабу муноқишаву бадбинӣ байни ду гуна дину мазҳаби гуногун ба ҷанги кӯчагӣ мубаддал мегардад. абади ҷанги кӯчагӣ мубаддал мегардад ба ракеташаб ба территорияи якдигаришон.
мувофиқи маълумоти рӯзноманигорои Тель-Авив дар давоми 30 дақиқаи охир аз тарафи сектори газ зиёда аз 150 снаряди реактивӣ сар дода шудагиай. муноқишаи асосии вазниш байни ду сохтор буд. Якеш байни гурӯҳи Хамас ки гурӯҳи террористӣ меноманд, дигареш боша системаи противоракетни оборонаи Израил. ай аэропорте ки дидем бардоро ин международни яъне ки байналмилалӣ аэропорт аст бо номи Бен-Гурион. чихеле ки шумо дидем дар болои ракета тичидестай. ин махсус системаи защитаи про дора ки ном дора железни купол. дар видео боша бародаро шумо мебинед пассажироре ки раиси хичуна интизор буданд ва дар ҳамин ҳолат бонги хатари ҳавоӣ зада мешавад. ҳамаи ракетаҳоро мутаассифона қабида наметавонанд. яке аз ракетаҳо дар турбаи нефт мезананд ва хушбахтона дар наздикии турба одамон набуданд. ракетаи дигараш боша дар шаҳри Халонг мекафа ки дар иҷа ушерб хеле ҳам вазмин мешавад, яъне ки ракета дар автобус мекафа. дар наздикиҳои Тель-Авив боша як чанд ба ҳадаф расидани ракета ба қайд гирифта шудагиай. מכונית. חבר, כנסו לבפנים, איפה הזה? כנסו! ман хандаро намефаҳмам бародаро. ман дар ин мубайн мехоҳам камтар як фикри хидмат бугум. бисёр ҳолатҳо дар як тараф ҷанг мешавад. мисол одаме ки гурӯҳе ки ӯ тарафа мезанад типа противникша хирсандӣ мекунанд, чӣ мекунанд исуса. бародаро ҷанг ҷои хирсандӣ надорад. ҳатто агар ту бурдам кунӣ, дар ҷанг победител нестай. и правда бисёр одамо дар намефора и гап. бародаро дар ҷанг победител вуҷуд надорад. тасаввур кунед шумо ду давлат ё ки ду гурӯҳ ё ин ки ду намуд қабила ё ин ки ду намуд дини мазҳаби разни доштагиё иш қатъиш мезананд, охиронда якташ зур меёрад. ма чӣ ба ҳамун зуровардагира победител ҳисоб намекунам? барои чӣ хотир ки фикр мекунӣ ҳамун зуровард ягонта одамаш намурд, ягон фарзанд бепадар намонд, ягон зан бешавҳар намонд, ягон падару модар бефарзанд намонд. монд. чӣ магар воқеан надоранд? куҷо шид победител? ҷанг бародаро, ман намедонам чӣ хел одамо ё механданд даужет ракета кафтеста механда. ман ҳеҷ намефаҳмам. ҳозир мумкин баъд шумо бигӯен хай гап гуфтӣ, критикуиш меган предлагай. мумкин пирсен ки ба гуфти ту чӣ хел агар дар ҷанг ту победител мешавӣ? дар ҷанг ҳаракат кунӣ ки ҷанг рух нада, анамда ту победител мешавӣ. дар ҷавоби ин зарба Израил ба сектори газ 80 военни самолет рой мекунад ки самолетҳо зарба мезананд ба зиёда аз 500 объектҳо дар шаҳри Хамас.
дар муддати 24 соати охир ҳама сохторҳои қудратӣ тайёранд ба ҷанг. туннел ва башняҳое ки дар ихтиёри истифодаи террористҳо аст ба тамоми территорияи сектори Газ нобуд карда мешаванд. Тақрибан як квартали калоне ки одамо истиқомат мекарданд нобуд карда шуд. мувофиқи маълумоти разведкаи Израил дар яке аз ҳамин домо қарор доштаи офиси одамое ки управлят мекарданд движенияи Хамаса дар сектори Газ. зер зарбаи ҳавоӣ қарор мегиранд якчанд объектҳои дигаре ки боевикҳо истифода мебурданд. хамасо ва муҷоҳидои исломӣ ман фикр мекунам ки ба ҳама рафторои худшон ҷавоб гуфтанд аллакай. ва ман ба шумо бовар мекунонам ки ӯҳо аз идам бо зиёдтар ҷавоб меган барои ҷанги ташкил кардагишон. худи ҳозир ва дар ҳамин ҷо ман мегӯям ки ӯҳо ба хун ҷавоб меган дар кори кардагишон. бегӯшам يعني ليس اغتيال وليس مثلا مزاعم هناك من يقول ذلك يعني كمية الصواريخ التي мувофиқи маълумоти вазорати тандурустии Изроил дар натиҷаи ҳамин ҳамла 35 одам ҷон бохтагиянд, аз ҷумла 12 кӯдак ва 3 зан. зиёда аз 230 одам ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ гирифтагиянд. ва дар натиҷаи зарбаҳои ракетаи Хамас 3 изроилӣ мурдагияй ва 46 одами дигар захмӣ шудагияй. дар Изроил боварӣ доранд ки гурӯҳи Хамас вода ҷанг эълон кардагияй ва оператсияи заминӣ дар сектори Газ барои ӯ ҷиддитар шудестай. Москва аз ҳар ду тараф хоҳиш кардагияй ки дар сар як миз бишинану ҳал кунанд кора маслиҳат қатӣ. А Вашингтон боша Израил мега ки шумо ҳақ дорен ки худтона муҳофизат кунед, яъне ки ответни зарба битен. А Турсия боша дастгирӣ мекуна сектори Газа. А Египет боша ҳама каналҳоро истифода бурдесай барои маҷбур кардани гурӯҳҳои фаластинӣ барои даст кашидан аз ҷанг. шумо боша бародаро чӣ мегӯед дар ин бора? ман бошум фикри Москва хати розием, яъне ки ҳар ду тараф бояд сар як миз бишинанд, кора ба тариқи маслиҳат ҳал кунанд, барое ки чӣ хеле ки дар аввали видео гуфтем, ҷангда победители проигравши намешавад. ҷангда ҳар ду тараф все равно, яъне ки халқи оддӣ мембара, яъне ки зарар ду тарафа мешавад. дар натиҷа кӣ мебарад, ки чӣ кор мекуна? Не дар вақти ҷанг зато одамо мембаранд ку ира вастанавид карда намешавад. тамошо кунем ки ҷанг нестай, ду гурӯҳ ҷанг мешавад, ҷанг да як кас победител мешавад. хай ҷанг типа гузашт рафт, но одамое ки мурдан ӯо чӣ дига зинда намешаванд, дига бар намегарданд ку. ӯ кӯдакое ки бепадар мондан ӯо дига падардор намешаванд ку. аз ҳамин хотир ман фикри Москва хати розием ки ҳар ду гурӯҳ бояд сар як миз нишинанд, маслиҳат қатӣ кора ҳал кунанд. ва дар охири видео ба одамое ки дар территорияи Россия ҳастанд ва мехоҳам ба ягон ҷое бираванд ки як чанд маротиба аз оилики Россияда зиёдтар кор кунанд. бародари хел шанс ҳастай аз тарафи Полша, Литва, Южный Корея приглашение ҳастай барои ҷои кор, яъне ки шуморо ба ҷои кор, ба ҷои хол таъмин мекунанд. метавонем ба рақамое ки дар рӯи экран дистем бародаро WhatsApp доранд, метавонем ба WhatsApp ҳам ё алоқа бароен ба тоҷикӣ метавонем гап занем. бародари тоҷикай далнеиши указанира ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд чӣ хел документиро кардан, чӣ хел рафтан дар кор, чӣ бояд кард, ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд. ба бовари 100% бе ташвиш истифода барен. бисёриҳо мара мепурсанд бо отдельно баъди реклама дар Instagram ки брат оё ҳамин ростай, бардар рост набоша, ман дар ин видео хел намегӯям. 100% ба боварӣ истифода барен. ҳама да хайр, то видеоҳои оянда, видеои пешинаро тамошо карданашо фаромӯш накунед. канали навда подписатся кунед. ссилкаш дар болои видео мебурая.